розе ки солҳост Роналдо аз писараш пинҳон кардааст. Шумо чӣ ҳис мекунед вақте ки намедонед модари шумо кист? писари Кристиано Роналдо 10 сол мешавад ки бо ҳамин ҳис зиндагӣ мекунад. Кӯдаке ки кӯшиш кард то бифаҳмад ки модараш кист, аммо ҳанӯз ҳам аз ӯҳдаи ин кор набаромадааст. Салом ва ба як барномаи зебои дигар аз канали Некатоб хуш омадед. Дар рафтии ин барнома шумо аз масъалаи оилавии Роналдо огоҳ мешавед. Барои ҳамин дар канали Некатоб умна шуда зангаларо пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворро сар мекунем. Рафтем. дӯстони азиз, чӣ тавре ки медонед, мо тӯли чанд моҳ ҳаст ки ширкати Азия Маркетро ба шумо тавсия медиҳем ва имрӯз бошад мо барои шумо як хабари хуш дорем ки доруҳои гиёҳиро акнун шумо метавонед аз ширкати Азия Маркет бо тахфифи калони 25% ки то имрӯз набуд харидорӣ намоед. Доруҳо барои харобшавӣ ва фарбешавӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва хунукзадагӣ, барои ришу мӯи сар баровардан ва инчунин дигар доруҳои гиёҳӣ ки оригинал ҳастанд аз ширкати Азия Маркет бо ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран шумо мебинед аз номи канали Некатоб муроҷиат намуда метавонед дастрас кунед. Як чиза аётон набуред ки ин хел тахфифи калон ҳар рӯз намешавад. барои ҳамқа ин фурсата айдаст натиҳед. дар ин дунёи мо агар писари яке аз ситораҳои футбол ёфт шавад ки надонад модараш кист, ин хеле аҷиб аст. имрӯз мо чунин як қиссаеро барои шумо нақл мекунем ки қиссае ки муҳимтарин рози оилаи Роналдо ба ҳисоб меравад. пас то охири барнома бо мо ҳамроҳ бошед. Кристиано Роналдо гуфт ки писараш Ҷуниор намедонад ки модараш кист, аммо телевизионҳо набояд ин масъаларо пайгирӣ кунанд. дар дунё кӯдакони зиёде бе падару модар зиндагӣ мекунанд ё падару модарашон мурдааст. ман ҳаргиз ба писарам дурӯғ намегӯям, чунки ӯ ҳақ дорад то дар бораи зиндагиаш ҳамеша ҳамаи чизро донад. ҳарчанд ки мардум дар ин бора бисёр сухан мегӯянд, аммо ман намехоҳам ки ин масъаларо ҳама фаҳманд. ва ин ки кай ба Ҷуниор дар бораи модараш мегӯям, ҷавоб ин аст ки ӯ бояд 9 сола, 10 сола ё ин ки 12 сола шавад. яъне замоне ки ӯ барои шунидани ин сухан омода бошад. ин суханро Роналдо соли 2015 дар яке аз барномаҳои телевизионӣ гуфта буд. обрӯи эътибори Роналдо маълум аст ва бисёриҳо ӯро эҳтиром мекунанд. ӯ ба хотири омӯзиши писараш хеле кӯшиш кардааст. аммо зиндагии пештараи Роналдо як қиссаест ки касе дар бораи он чизе намедонад. телевизионҳо ҳам дар бораи он камтар сухан гуфтаанд. Ҷуниорро бибиаш Мория калон кардааст. яъне ин зани меҳрубон дар тарбияи фарзанд ба писараш ёрӣ дод. ҳарчанд ки дар он замон ин ситораи футбол дӯстдошта дошт, Ирина Шейк як модели машҳури рус буд, аммо модари Роналдо ӯро намехост. барои Ирина писар ё модарии Роналдо муҳим набуд. Ирина бештар ба касби худ фикр мекард. ин модел ба модари Роналдо писанд наомад ва ба ҳамин хотир ишқи ин ду нафар муддати зиёд пойдор намонд. аммо бармегардем ба мавзӯи асосӣ. дар яке аз рӯзҳо ки Ҷуниор 4 сола буд, аз оилааш пурсиданд ки модарам кист ва ҳоло дар куҷост. хоҳари Роналдо Элма гуфт ки як рӯз мо ба Ҷуниор гуфтем ки модара дар осмон аст. аммо замоне ки Роналдо ва модараш аз ин чиз хабардор шуданд, хостанд ки дигар дар ин бора чизе ба Ҷуниор нагӯянд. Элма гуфт ҳоло бошад мо ба Ҷуниор мегӯем ки модарат ба сафар рафтааст. ба шунидани ин сухан писар хомӯш шуда дигар чизе намепурсад. вале модари Ҷуниор навиштааст ки Ҷуниор ҳеҷ гоҳ ки будани модарашро намефаҳмад. Роналдо бошад ваъда додааст ки ҳақиқатро ба писараш бигӯяд. пас саволе ки боқӣ мемонад, ин ҳақиқат чист? ҳамаи ин суханҳо ба яке аз навиштаҳои маҷаллаи Десан ки 27 январи соли 2011 нашр шуда буд бармегардад. дар ин маҷалла навишта шуда буд ки модари Ҷуниор мурдааст, чизе ки ҳамаро дар ҳайрат монд. дигар Ҷуниор модаре надорад ки ба ӯ занг занад ки ин суханонро Катя хоҳари дигари Роналдо гуфтааст. аммо ӯ ин суханҳояшро нашр накард, яъне шаҳр надод. Роналдо 17 июни соли 2010 падар шуда буд. ӯ гуфт ки модари кӯдак худаш намехоҳад ки номаш ошкор шавад. аммо худи ҳамон сол маҷаллаи Daily Star гуфта буд ки модари кӯдак як духтари 20 солаи англис аст ки бо ситораи футбол шаберо гузаронд. дар маҷалла чунин омадааст ки ин духтар аз Роналдо 10 миллион фунт стерлинг гирифтааст. ба ҳамин хотир аз фарзандаш даст кашид. аммо дар ин бора хоҳари Роналдо гуфт ин суханон овӯзаи бардурӯғ аст ки ҳақиқат надорад. кӯдак оилаи мост. мо намегӯем ки ӯ аз куҷо омадааст, аммо бо дили пур гуфта метавонем ки ӯ ҷияни ман аст, яке аз аъзоёни оила ки бо мо ҳамхун аст. модарам ҳама рӯзашро бо ӯ мегузаронад. Ҷуниор муҳимтарин одам дар ҳаёти бародарам аст. ин суханонро Катя дар як нишасти худ бо рӯзноманигорон гуфт. аммо дар ҳақиқат ошкор кардани модари Ҷуниор кори осон нест. ин кор барои Кристиано Роналдо калонтарин рози умраш аст. Роналдо дар ин бора гуфт: писарам дар Амрико таваллуд шудааст, аммо ӯ як португалист, айнан мисли ҳаммиллатони худаш. ман аз мардум мехоҳам ки ба масъалаи шахсии фарзанди ман дахолат накунанд. ба ҳамин хотир намехоҳам номи модари ӯро эълон кунам.
аммо чуноне ки пештар қайд кардем, ӯ ваъда дода буд ки вақте писараш 10 сола шуд, ба ӯ ҳақиқатро гӯяд. ҳоло бошад Ҷуниор қариб 11 сола мешавад, аммо як чизро ҳамеша медонад. Ҷуниор зиндагии хубе дорад. Футболисти португалӣ ӯро хуб ҳимоя мекунад. Инчунин бибиаш хуб кӯшиш кардааст ки набераашон хуб тарбия карда шавад. Вале аз моҳи декабри соли 2016 зани дигаре ба зиндагии Ҷуниор ҳамроҳ шуд. модели зебои дигари аргентинӣ бо номи Ҷорҷина ин модел Ҷуниорро мисли фарзандаш дӯст медорад. Ҷорҷина барои хурсандии ин кӯдак ҳама корро мекунад. шояд намедонистед, вале саргузашти Ҷуниор ва хоҳару бародаронаш якхелаанд. ду фарзанди дигари Роналдо бо номҳои Ива Мамутио аз шиками иҷора таваллуд шуданд. фақат Алана ва Мартина духтари Ҷорҷина модари ҳақиқӣ доранд. аммо худи Ҷорҷина мегӯяд ки ин 4 кӯдак оилаи маро ташкил медиҳад ва ман ҳамаи онҳоро якхела дӯст медорам. Ҷорҷина мегӯяд ки мисли як модар калон кардани кӯдакон маро хеле хурсанд мекунад. вақте Алана таваллуд шуд, оилаи мо пурра шуд ва ман хушбахттарин модари дунё ҳастам. Роналдо орзуи бузурге дорад. ӯ то имрӯз барои писараш хеле кӯшиш кардааст. ӯ мехоҳад ки дар футбол фарзандаш аз худи ӯ ҳам беҳтар бошад. Роналдо гуфт ки ба писараш ҳунарҳои махсусро омӯзондааст. агар падаре ҳамчун Роналдо дошта бошед, пас ҳамаи чиз барои шумо мумкин мешавад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Лео Роналдо ба писараш ҳақиқатро мегӯяд? оё ҷаҳониён номи модари Ҷуниорро мефаҳманд? фикрҳои худро дар комментария нависед ва дар ҳамин ҷо ролики имрӯзаи мо ба охир мерасад. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.